Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. Субҳи ҳама ба хайру шодӣ бошад. Тамошобинон, имрӯз ҳам хеле ҳавои абрноки ва беборон. Тамошобинон, чанд рӯз борон буд, имрӯз ҳаво борон нестай. Анам пеши гулои сирен омадам. Ҳам камтар гуфтум бо нишонтон тим ҳами хемада маҳқулай ҳами гули сирен. Иҷак ҷоҳое ки давраи кӯдакии мо буд, ҳами гул ай пеш буд, ҳами вақти сезонаш меомаде мештем, ҳамиҷа мечиндему букашида гули сиренам маҳқул буд. Тамошобинон, раҳмат барои комментариҳои нағзтон, саволо, бисёр савол барои мӯҳои сари духтарам шуд. Хай барое ки маззаш набуд, сарам бисёр дард мекунад. Гӯ ба ҳамон хотир буридам. Иншоалло ки бо дароз мешава, бо ғафз мешава. Бисёр савол барои рӯғани мӯи сар буд. Мӯи сара равғани бодому ва сиёҳдона якҷоя ҳастай. Имина барои мӯи сар ҳам хеле гирем. Тамошобинони азиз, ҳозир бо салати капусти қатъи сабзигӣ кардистам. Сабзию капусти якҷоя. Ба бинен ихема бодринга кулуча реза кардам. Иқа зеленен калон гашничи фақат укроп. Дарунашда ба иҷада мурчай, тухми гашничай, равған андохтам, намак андохтам. Бо намаки хуа барои специални барои салатои корейские айвай андохтам. Баъд ане хали приправаи да Тоҷикистон ҳаст ку чанд намуд сирхакай. Ҳозир ман нишон медиҳам. Ай ҳами ма андохтам. Бениҳоят бамазза мекунад. Ҳами да авқутора меандозем. Даи шишача гирифтагиам. Ане хали сирхай мефурӯшанд да корвон, ҷои приправа фурӯшода ҳастай. Онам хали приправа андохтам. Иҷа чанд намуд дорада, то чӣ дора? Анами гашнича, тухми гашнич дора. Бениҳоят бамазза мекунад салати сабзигира. Баъд бодринг бо як таъми хеле дига хел мекунад салата. Анама ҳама инура дохтум. Ҳозир аралаш мекунам, ба уксус бо меандозам, аралаш мекунам. Я 5 минут ҳами хеле бисёр намеғавҷам. Баъд рӯша ба салафан мепӯшонам. Меиста ягон 1-2 соат меиста салати сабзигию капусти якҷоя бо беҳад бамазза мешавад. Тамошобинони азиз, ғӯрара ки ёд кардай? Ғӯра овардан чанд таша хӯрдум, баъд ёдам зад ки сиёмка кунам. Ина ғӯрорам уже буромадай. Дарахто барвақт гул карда буд. Ина уже ғӯра буромадай. Ҳавасат мекунад туршаки хушрӯм. Иҷа салати оливия кардистам. Ҳама чизоша якҷоя андохтам. Меҷӯша бо тухмша пештарак мегирам. Иҷа авқота сар кардам, дамлама мекунам. Камтарак дамлама кунам гуфтум, барое ки обеда ҳама каса меоянд хона. Бачаҳо ҳам акам, додарам ҳама каса обеда ҳамиҷаҳанд. Як дамлама мекунам. Тамошо кунед то охири видеора ҳамроҳи ма бошед.
дамлама тайёр шуд. тамошобинон и охириш мондай ма бардоштам. Ҳама каса хӯрдан, рафтан. Охир шаба сёмка кардам, дер кардам. иҷа бо ҳам салатка дистам. салати оливия чизои духтагӣ ман нав шудам. салата ози тарелкода мегирам, тақсимшо мекунам, ҳамашда метиям. омадам тамошобинон, атиле омадам. инамҷа куртои наве ки бо духтагиҳое ки украшениҳое кардам, ҳамаша атиле рӯй карда будам. иҷа бо берунда гуфтам бе ҳавои тоза да сёмка кунам. чиқа бо ҳами дар рӯшанӣ бо хушрӯ сёмка мекунад телефон. инам хеле хушрӯ омадаги хеле модои нав ҳар рӯза нишонтон метиям. ҳамун намудо бо украшениҳои ҳар хелақати. ира ба фикрам як бори дига нишонтон дода будам, дар торикӣ буд барои ҳамон. иш фасони варанникдор бо попур. осношам попур задем. ам хали фасони нежни ба язанаки калонсолай. бо ини намудои нав ҳозир ручной дуюм бор шуд наим мекунам фасон. паплинакай паплинаки хушрӯаки тынкак беҳад хушрӯай остинош қати ами украшениям хали разрез модашдаге ҳози остин қати украшени мекунем. ҳам фасонай ҳам багатия да танай ҳамун одам мепӯша. хай ҳози ҳама ба украшени кӯтошон. и ҳамун остине ки рост кардам хушрӯ натофт. и дигар куртаи тамошобинони азиз, инамо полни болои гулшали украшени мекунем. остиношам украшени мекунем. манам хеле турқати ё ҳамаш паплинакан. ҳози ҳам паплин бисёр сезонуш ки омадаем қа бисёр шудае ки заказда беҳад паплин бисёр овардиам. ака вақти паплин уже омад. иҷа материали комбахтай велюрай. ама хушрӯ материалаш мулоими хушрӯ мягкий комбахтои тынкак. қати украшениш ами украшения гуфтам бинем бо иша новинка фасони нав. хай оснушунам хеле разрез чикое ки иш бо дига хел чанд намуд меша аму разреза. набинен тамошо кунен. беҳад материали хушрӯ бо фасони нежни кардемша. инам хали тамошобинони азиз, шумо фасонҳоро тамошо кунен. ма саволотонда ҷавоб метиҳам. тамошобинон, барои мӯи сара ғавз кардан бисёр савол шуд. ҳастай таҳте ки ҳамун одам худаш табиатан мӯҳошон ғавзай. або ма фақат ами кӯдакомда рӯғани ҳаму да я сёмкае ки сар бофтестам дахтарма да ҳамунҷа нишон додагем ки хали рӯғани амла ҳастай специально барои ҳами мӯи сара ғавз кардан. ай ҳами дубайст ки ҳами рӯған вай производствоаш дубайай чи қанағзай сиёдона қати ҳами рӯғани бодома якҷоя кардагӣ аралашай дар ҳами сар мешакен. ма ҳами сара мешум, сари духтарма мешум, рӯғана мешакам, мебофам, шо қоқ мекунам аввал, баъд рӯған мекунам, шона чиқа шона мекунам, рӯған ҳамаи ҷошда яхел шава. таҳои сарашда шава рӯған олу шава. хе бисёре ки ҷаб нева ҳамхе ки рӯғании бад нашава. даму тагои сараш массаж мекунам, амхе мӯи сарашда ки хушрӯ олуда шава ҳамаи ҷои сараш ба шона мекунам. ягон хел мебофам. пас таяни ай кӯдакишо ман рӯған мекунам ки берӯған ҳам шонакунӣ қинай тез ба дақ мешава. ҳам бо мебофам, ҳам бофтан худаш хубае ки мӯи кӯдак дақ намешава, баъд тез дароз меша. ака ҳисоби духтари ма сараш бисёр дар мекард, барои ҳамун ман мӯи сараша буридам. хай бо дароз меша, барои бисёр вақт хали мӯша ма мебуридам як ваҷа бо дароз мешад. ҳаҳози кӯдакай дили худам сӯхтак. бисёр одамо гуфтанд ки ҳайф карден мӯҳоша. худам дилам сӯхт, ҳамхе зиқ шудам. ман як рӯз ира фикр кардам, баъд мӯҳои ира буридам. нашуд, охир дига илоҷ набуд. ба ҳамин хотир ба ҳами вая кунен рӯғани бодом ҳамия специально ёвен. хай аделни рӯғани бодом сиёдона не, хали аделна нева, и специально якта ҳами рӯған мешава. ҳардаш дорада сиёдонаву рӯғани бодом. ё ҳардаш барои ҳами мӯи сар, решаи мӯи сара ғавз мекардай, мӯи сар мебуровардай, чӣ қанағз будай. ай ҳами истифода барем. тамошобинони азиз, иҷа куртаи Элза барои як кӯдакак духтан ҳамхе маҳқул шуд. гуфтам шуморо бинен ба ҳамин ламираш қати беҳад хушрӯ.
гуфтум ба Зайнаба май ҳами заказ кунам, ҳоли як киртача заказ кардам, худам акхамонам ки дузандаем, бо ма вақт надорам украшениё бисёри баъд беҳад боиси видео монтаж. ҳамунҷа якта шинос додам, ҳоли Зайнабда як киртача медузанд, киртачае ки ба ҳамхали туру чихолқатӣ бо якта ҳами духтарон да ҳар дошта ҳами киртаи Элза материалша ҳоли нахаридам, хариданиям, заказ карданиям. дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.